Лигаи футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон бо баргузории қисми ниҳоии мусобиқаи Лигаи ҷавонони Тоҷикистон умед байни футболбозони то 18 сола мавсимро ҷамъбаст кард. Дар мусобиқаи мазкур 8 даста аз минтақаҳои гуногуни кишвар, ки ба ду гурӯҳ тақсим шуда барои дарёфти ҷойҳои ифтихорӣ дар Лигаи ҷавонони Тоҷикистон умед миёни футболбозони то 18 сола мубориза бурданд, дар марҳилаи гурӯҳӣ бозиҳо дар як давр баргузор шуданд. Сипас 4 даста ба плей-офф роҳ ёфта ҷуфти даври нимниҳоиро ташкил карданд. ғолибони даври марҳилаи ниманиҳоӣ дар бозии финалӣ ва мағлубшудагон дар рақобат барои ҷойи сеюм муборизаро идома доданд. Дар бозиҳои ниҳоии Лигаи умед миёни футболбозони то 18 сола дастаҳои Душанбе 1 шаҳру ноҳияҳои Тобеи Ҷумҳурӣ андари майдони рақобат гардиданд. Дидори дастаҳо аз оғоз то анҷом ҷолибу диданӣ сурат гирифта, ба суди футболбозони Душанбе 1 хотима ёфт, вақти асосии бозӣ бо ҳисоби 3-3 хатм шуд. ғолиби бозии ниҳоӣ дар силсила зарбаҳои 11 метра муайян гардид. Дар задани зарбаҳои пеналти футболбозони дастаи Душанбе 1 маҳорати воло нишон доданд ва дар ин рақобат пирӯзӣ ба даст оварданд. Пас аз анҷоми бозии ниҳоӣ маросими ҷоизасупории мусобиқа баргузор гардид. Дар маросими ҷоизасупорӣ роҳбарияти Лигаи футболи кӯдакон ва наврасони Тоҷикистон, намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон, мураббиён ва дигар масъулини соҳа аз ҷониби дастандаркорон, нафароне ки дар баргузории мусобиқаи мазкур сами назарраси худро гузоштанд ва доварони бозии ниҳоӣ бо сипосномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. Бояд гуфт, ки Баркамол Ҳаитов аз тими Суғд 1, Акрамҷони Абдусалом аз дастаи Душанбе 2, Сиёвуш Сафаров аз ҳайати тими шаҳру ноҳияҳои Тобеи Марказ ва Шаҳрёр Сониев аз дастаи Душанбе 1 беҳтарин бозингарони лига эътироф шуданд. Фаррух Маҳмадов аз тими Душанбе 2 беҳтарин нишонзан ва Муртазо Исоев аз дастаи шаҳру ноҳияҳои Тобеи Марказ беҳтарин бозингари мусобиқа муаррифӣ карда шуд. медалҳои биринҷии Лигаи ҷавонони Тоҷикистон, ки бо номи Умед маъруф аст, миёни футболбозони то 18 соларо имсол дастаи Суғд 1 соҳиб гардид. Суғд 1 дар бозӣ барои ҷойи сеюм ҷавонони Душанбе 2-ро бо ҳисоби 3-2 мағлуб намуд. Ба сидоди мураббиён ва ҳайати футболбозони тими шаҳру ноҳияҳои Тобеи Марказ медалҳои нуқра тақдим шуд. дастаи Душанбе 1 ҳамчун ғолиби лига дар баробари медалҳои тилло инчунин ҷоми Лигаи Умед миёни футболбозони то 18 соларо аз они худ кард. Дастаро ба ин муваффақият мураббӣ Раҷаб Расулов расонид. ёдовар мешавем, ки ҳайати асосии дастаи Душанбе 1 аз ҳисоби дастпарварони Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ комил карда шуданд. хусандевор аст, ки дастаи 18 солаи синни соли 18 солаи мактаби мо имрӯз қаҳрамони Лигаи футболи Федератсия байни синни соли 18 сола гардид ва ин хело ҳам заҳмати зиёду кори зиёдеро дар бар мегирад, чунки ин даста аз аввали ҳамин мусобиқот сар карда то мусобиқотро мо барои ин даста як бозингарои беҳтарини мактабро ҷидо намудем ва ҳаракат кардем, ки ин даста бозии хуб ҳам дар ин лига дар байни синни соли 18 нишон диҳад, соҳиби ҷойи намоён гардад.